салому алейкум дӯстдорони ММА тоҷик ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. тамошои бозиҳо ва муҳрибҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори балансбуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. хушхабар дӯстон, муҳрибаи варзишгари тоҷик Доробшон Наботов муайян шуд. 14 декабр варзишгари тоҷик Доробшон Наботов рекорд 9-0 бо варзишгари брезилиягӣ Матеус Камилио рекорд 8-2 дар мусобиқаи Зомби Fight Night 2 дар Корея шаҳри Кинтекс вомехӯранд ва бояд қайд кард ки аз ҳама мусобиқаи муҳимтарин дар ҳаёти варзишгари тоҷик хоҳад шуд, чун ғолибият дар ин мусобиқа ба ӯ рохати UFC-ро медиҳад. ин имкониятро ба Доробшон директори UFC Дана Вайт дар пресс-конференсияи UFC 308 дар Абу-Даби дода буд. хубтараш биёед ба ёд меорем. Assalamu alaikum Abu Dhabi from Tajikistan. Nabatov Dorobsho. 9 win, 0 lost. Dana, I don't have question. I come here for fight in short notice. I never met a UFC. Can't you, Dana? пас аз ин Доробшо дар ҷаҳон машҳур шуд ва обуначиёнаш дар шабакаи инстаграмаш ба 175 000 нафар расид. як рӯз пеш Доробшо формаи нави худ ва навор аз рафти тамринашро дар шабакаи инстаграмаш гузошт ки дида мешавад ӯ дар як формаи олӣ қарор дорад. мо ба Доробшо ғолибиятро орзу карда аниқтараш як муҳорибаи беосебро ба ӯ таманно мекунем ва барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Доробшо ба пеш менависем. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.